ва духтаро нигоҳ кунен пончачаҳои фасон 30 сомон шуда. Нигоҳ кунен чӣ хушрӯй. Ира обтобиш 50 сомон буд. Нигоҳ кунен бо инаи розовиш инам хеле жемчугдораки фасонак. Ира бинен чӣ хушрӯчай 30 сомон бовар мекунен. Ина туҳфа мебарен ё ки барои кӯдакотон мехарен, барои савдо мегирен. Успет кунен биёен ки камуш монд. Ира бинен чӣ хушрӯй 30 сомон кадом меша мегирен 30 сомон. Расветка бисёр дора. Размерашон чӣ хела ёра? 4 та размер. А 1 сола то 5 сола. ва диден духтаро чӣ хел нақс аз 1 сола то 5 солара размер ҳастай. Успет кунен биёен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни 11 12 дарвоза 9 қатор. Рақамашон аст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Духтарако и хеле нарх ягон ҷода нестай. Успет кунен. Ира бинен чӣ хел ваянёи фасона арзон кардиян. Бовар мекунен 20 сомонай. Ира бинен чӣ хел фасонай. Гоҳ хелошон шапка доранд, гоҳ хелош надора. Ҳам остин калта доранд, ҳам остин дароз. Аз ҳисобе ки размер кам мондагиай, марамат биёен ина 20 сомон кардагиан. Бовар кунен ин нархи аму ҷош нестай. Лекин шумо да ина 20 сомонӣ размер ки кам мондагиай 20 сомонӣ кардагиан. Тақрибан чӣ хели ай чанд сола то чанд солара дорен? Аз 3 сола то 7 сола. Аз 3 сола то 7 солара размер меёбен. Тамошобино мисол аз ин моделиш наёфтен, аз модели дигарш меёбен. Ино доставка надоранд. Барои савдо мегирен ё ки дона мегирен. Барои савдо гирен доставка мекунанд, лекин агар барои фарзандотон гирифтанӣ бошен барои размерш хубтар ин ки хитон биёен ҳамҷа пушонену бинен. 20 сомон. Ира бинен қа хушрӯча не. Двойка, баъз тройка шапка дора. ҳам двойка дора, ҳам тройка, ҳам остин калта ҳастай, ҳам остин дароз. Марамат беҳтарин нарх. Успет кунен и хеле нарх дига ягон ҷо намеёвен духтаро 20 сомоне. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни 11 12 дарвоза 9 қатор даянд. Ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Я бурам қафонгишам нишон тен. Ина духтаро нигоҳ кунен, ина ин моделоям ҳастай. Диден ина ино бо то синфои 3-4 иам 20 сомонай. 20 сомон. Ишам 20 сомон. Тамошо бино. Марамат биёен. И қай свитерчо хушрӯй. Духтарако нигоҳ кунен беҳтарин материал доштай. Нигоҳ кунен да. Аз ами синфи 1 сар карда то синфи 5 размер ҳастай. Ина бинен расветкош чӣ хел хушрӯй. Тёмнасинишам ҳастай. Ай болои кофтошон пушан, ай болои куртошон пушан. Мактабда меша кудако. Хушрӯй аст ки материалаш 20 сомон. 20 сомон да ҳеҷ ҷода хеле наметиҳанд духтаро. Марамат аксияи калонтарин рафтаистай. Успет кунен биёен. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни 11 12 дарвоза 9 қатора. Доставка доран ино? Доставка надоран. Фақат обтобиш доставка доран. Ина касе ай 10 та зиёд мегирад доставка меша. Ай ихе дона гирифтанӣ бошад биёен айнам ҷошон харен 20 сомонай. Бинен чӣ хел хушрӯчан. Тамошобинони азиз, як нуқтаи савдоро ма шумода тавсия метим. Бовар мекунен амқа нархошон арзон. Нигоҳ кунен инамҷа чизе мебинен 20 сомон. Иҷода нархҳои дигарам аст, лекин амин серияде ки дидестен 20 сомон. Ина пижамои фасон доранд. Пижамаҳо размери калонша гирен 25 сом. Дигарош бошад 20 сомон. Ина чанд намуд доранд 20 сомон. Ина жимпирчако, духтарона, писарона, ина свитро ҳамаш хулас 20 сомон. Беҳтарин нарх кати пешниҳод кардагиан. Марамат биёен. Ина нигоҳ кунед да чӣ хел моделакош хушрӯй. Размерашон чӣ хел ай жимпирора? Аз синфи 1 то синфи 3 ҳастай. Ива даласкатиора бинен Hello Kitty-ҳои хушрӯ. Кӯдакотон хурсанд мешаванд. Бори гуанҷӯай, бори гуанҷӯай тамошобино хутон медонен ки сифати гуанҷӯ чӣ хел хушрӯй. ҳозир аксияи калонтарин сар додагиан, ҳама чишон арзон кардагиан. Успет кунен биёен ай пеш бинен 20 сомон. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни 11 12 дарвоза 9 қатор. Тамошобино нигоҳ кунен бори гуанҷӯ бинен чӣ хел хушрӯчаян. Остин дарозак сезони ҳамино омад. Марамат 20 сомон. Кадомша мегирен 20 сомони қа хушрӯане. Размерашон як бори дигар аз 1 сола то 4 сола размер ҳаст. Иқа хушрӯ. Ира шута кӯдак да мепӯшонен ҳеҷ чӣ намешава. Тамошобинони азиз, сифаташ беҳтарин ай бовар кунен маъқултон мешава. 20 сомон. Бозори Корвон. Ина калоношам будай диден 20 сомон. На кадомша мегирен болобудагиошама ҳамаи ҳамино 20 сомони ай. хушрӯа духтароира бинен 20 сомон бори гуанҷӯаямаш. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, байни 11 12 дарвоза 9 қатор. Ин нуқтаи савдо бовар кунен, ҳама чизошон арзона. Як бор биёен бо айпеш бинен, маъқултон мешава. И двойкача 20 сомон диден. Чӣ хел хушрӯ. Диден двойкачаи фасон. Ина кӯдакбини бренд падаркаи беҳтарин ё ки барои фарзандотон мегирен, барои фурӯш мегирен. Бовар кунен арзони арзонай.
ира бинен духтарои арзон 20 сомон брукчора дидан чӣ хушрӯ акция сар додагиам 20 сомон ягон ҷода ин нарх нестай духтаро марамад успед кунен биёен ира бинен қафасонакае 20 сомон ҳам духтаронаш ҳастай ҳам писаронаш брукчои джинс ана ин модело иам ҳам материалаш хушрӯай маҳқултон мешава 20 сомони сифатошон беҳтаринай бори гуанҷу акцияи калон духтаро мана 20 сомон баъд инчунин ана ин размерои калонам 20 сомоная ина размерои калонам 20 сомона ито чанд солара мешида боша джинсай тамошобино то синфи 5 размер ҳастай 20 сомон хеле нарх ягон ҷода нестай бовар кунен биёен ай пеш бохтон бинен ина ҷада ина ласино 20 сомон ана баъд ҳаста ана ино размерои калонай духтарои калонда мешавад 10 сомон ана баъд бо ҳаста эҷада брижачо ино 20 сомон ино начоздораки бамбукан хулоса биёен бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза духтаро наҳум қатор доставка фақат оптум даяй дона доставка надоре на мана марамат биёен нами донаш 20 сомона биёен ай пеш намиёра 20 сомонӣ харидорӣ кунен тамошобинони азиз нигоҳ куненда ин амҷо чӣ намуд бруки джинс мебинен дар ин нуқтаи савдо акция рафтестай 30 сомон 40 сомон баъд як ду намудаш 50 сомонай дига ҳамаи ҳамино 30 сомон 40 сомон бори гуанҷу интихоби беҳтарин размеро ҳамаш ҳастай марамат хоҳишмандо биёен аз наздик бинен бовар кунен брукое ки 100 сум 80 сумай иҷада 30 сум 40 сумда харидорӣ мекунен бинен чихел хушрӯчаян ҳамаи моделош ҳастай размеро чӣ хеланд аяксола то синфи 5 ҳастай размер тамошобино ҳам духтарона ҳам писаронашам меёбен чӣ модели маҳқулайтона марамат биёен аз наздик бинен бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза даян тамошобино наҳум қаторира бинен хиқа хушрӯчаян инай хеле нарх ягон ҷода нестай бруки оригинал бо нархи дастрас хоҳен ҳатман анами нуқтаи савдо биёену назар кунен